салом алайкум тамошобинони азиз, влоги мо сар меша аз хӯроки шомгоҳӣ. Ана сабзиша реза кардем, ҳама маҳсулоташа ҳамихи реза мекунем, як намуд. ҳама маҳсулотро реза карда тайёр карда мондем. Ана акӯ якта пиёза айтёрка мебурорем барои даруни фарш. пиёза медозем дар фарш, намак, мурч мекунем, кӯлашро мекунем майда-майда. ҳама маҳсулотои мо хушру бирон шуданд. Медозем нахӯча, обша медозем, камтар меджӯша, баъд биринҷи медозем, фарши тамошобинони азиз, мастоваи мо тайёр шид. реза мекунем зеленша. мастоваи мо тайёр шид. анами қиёмат камтар зелен мекунем, кефир мекунем. видеои мо дар ҳамиҷа ба охир мерасад. ай ҳамаи шумо миннатдорам ки дастгирӣ мекунем, видеои моро тамошо мекунем. худованд ҳамагита нигаҳбон боша. мардуми хуби мусулмони рӯи дунё дар паноҳи худо бошед. хайр то видеоҳои оянда. худованд нигаҳбонтон бошад.